Мана салом алейкум, сафар сар шуда Москва. Зоирова Заҳро. Азимова Саодат. Мана любой соат занг зане башо. Иншалло рӯзои душанбе, панҷшанбе пастан рез дорем. Ай Хуҷанд сешанбе, ҷумъа дорем. Занг зане. Ай Хуҷандам дорем, мана номрои Хуҷанд. Рамои Ай Хуҷанд, Москва, метро Котельник. Ҳама шаҳрҳо дорем рез.